Салом алайкум, бародаро, дӯстон ва подписчикои канали Қурбонов, хушомадед ба канали мо. Бародаро, имрӯз 9 декабр мо ба мошинбозори Душанбе рафтем ва якчанд мошинҳоро ба навор гирифтагием. Ҳама каса видеоро то охира тамошо кунем, лайк монданро фаромӯш накунем. Дастгирии шумо ин пешравии мо мебошад. Саломат бошед. Бародарои азиз, касоне ки хоҳиши гузаштани границара доранд, метавонанд аз ин компанияи бародармон истифода баранд. Ин бародар шуморо ба граница бурда ва мебиёрад ва регистрация мекунад. Шуморо на танҳо ба граница, балки аз шаҳри Москва ба тамоми шаҳрҳои Россия мебарад. Мошинҳошон мошинҳои замонавӣ, бо вайфай таъминанд ва касоне ки ай номи канали Қурбонов гап мезанад, ба онҳо 500 рубл скидка карда мешавад. Номерҳо дар рӯи экран ва дар описание мебошад. Албатта ки занг занед. Бачаҳое ки бисёр ҳамин Прадоҳо пурсидагӣ буден, хоб инак тайёфтам. Солаш 2006 ай, бачаҳо. Хостум ҳамира барои шумо ба навор бигирам. Бисёри бачаҳо хоҳиш кардагӣ буданд, лекин номероштон наздиктарина бояд худтон бинем. Ҳозир салоншам мегирам, лекин тонировка кардагия. Инак автоматаи, телевизор, ҳамаш кор мекунад. Боз як дақиқа мегирам, бинем, бачаҳо. Чой гарм чай. Бибинам, бояд айхафоам бинем. Ҳамин моторошо чанд бошад, ка? 2,7, чор силиндра, бензина? Аз бензин. О, як ам моторшам мегирифтем, ака, бо. О. Не, не. Овози бародарам, моторшам бинем. Алло. Расходошон чӣ хел бошад? Чандта мехӯрад газу бензин? 75 газ мехӯрад, бензинш 12 литр. 12 литр. Хуб, ҳуҷҷатҳош чанд, қай тонировкаш? Тонировкаш на, як ҳафта нашид. Ҳуҷҷатҳош як 8 моҳ дига буд. Чанд сум мебад як? 180. Бо бародару нарх 680 000. Номери якамаи монум, занг мезанем, хай бо хатхелешам суҳбат мешавем, бо барои шумо пурратар маълумот мешавад. Ҳам номероро ҳамоно мешавад, ка? Хоб, 917 45 90 00 номероро мемонам, занг бизанем, хай бо савдо мешавад. Хоб, ина, бачаҳо, Форд Фокус, солаш 2010. Мошино як бинем, яки мошин аз ҳамош кашидагӣ нест, бачаҳо. Боз як ҳамаҷои мошина шу мегирам, бинем. С багаж 6000 рублей, 6000 рублей, 6000 рублей. Боз як салоншам мегирам, бачаҳо. Даш маҳкам. Владельцы всех автомобилей, спешите, время акции ограничено. Ждем вас по адресу 162 000 пробег дора. Подробнее по И телефону пробег чанд? 162 000. Коробкаш автомат. Кондиционерш кор мекунад, ха? Кондиционер, обогрев сиденья. AUX дорад, телефон, барои телефон подключать кунед. Датчик дождя, климат контроль многозонный. Сиденьяш гарм мешавад. Подлокотник передний, задний. Моторошон чанд, ака? 1,6? 1,6. Бензина? Бензин хули. Чанд сум бад якам? 55 000 пурсидастем, бо ҷои савдо дорад. Бо савдо мешавад, ҳа? Бо бародаро номеро якама мемонам, занг мезанам. Ай бо ҳақиқаташам суҳбат шем. Бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Номеро телефон та. Ҳамон номеро ҳамон мешавад, ҳа? 908 11 15 27. Бубинам бародаро, як BMW тройка, солаш 2003 ай. Хоб. Мотораш чанд якайда? Дуним ая? Бензин ая? Газ Евро 4 бензин. Газ Евро 4 бензин. Боз як салон шам мегирам, бубинем салон шам бачаҳо. На тобиам ту булан булан файл. Бубинам бародаро. Не? Тонировка кардагиай бародаро. Ҳуҷҷатҳош 2 моҳа ҳуҷҷат дораву тонировкаш тамом шидагиай. Ай набо худтон бинед. Баъд чанд сум якам? 50 000. Хоб, номеро телефон таб бимонам. Хоб, 903 22 62 01. Хоб, бачаҳо, ман номерошо мемонам, занг мезанед. Наша 50 та мегӯям. Хоб, инам бародаро, Mercedes E-Class ки солаш 99 май. Номерошо навай. Хоб, ина пешам бачаҳо. Боз як салом шам мегирем, салом шам бигирем бачаҳо. Пробег дорад, телевизор кор мекунад, кондитсионер ҳамаш кор дорад. Хоб, инам бачаҳо дар қафо бинед. Не бе палмо мега буга нарх наоро. Ами моторошон чанд нака? Да, на? Ҳуҷҷатҳо чанд қайна? Ҳуҷҷатҳо. 10 сола ҳуҷҷат дорад. 10 сола ҳуҷҷат. Нарх ҳам 50 та, ҳа? Бо бародаро, нарх 50 000, номеро якам мемонам, занг мезанем. Хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. 938 70 10 70 занг мезанем, барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Бародарое ки бисёр ҳамин Опело хэтчбек пурсидагӣ будем, хоб, инакта соли 97-мш тонировка кардагиай мошин. Агар пешам бубинем бачаҳо, номерошам нава. Боз ман салоншам мегирам, бинем салоншам. 223 000 пробег дора. Хоб, телевизор, кондитсионерш кор мекунад? Кондитсионерш кор мекунад. Кондитсионерш кор мекунад. Дис телевизор самфе памфе ду. Ҳамаш қоида. Хай набу то бинем бачаҳо. Чандиш мега? О, як сабвуфершаям. Чихела. Чашкоша. О, ба бисёр шувари дорад. На, надора вари пад. Хеле масъалаи наи задагиву чӣ надорад. Қоида ама моторшо нака бигирем. Ина бо ҳозир моторшам мегирем, бинем. Ин ютуб да яка. Моторш як шаша? О, як шаш пур аст. Газ, бензин. Хеле расходиш? Расходиш ҳам 10 дақиқа 90 мегардад. 85 дадри шаҳр мегардад. Баъд, Сад яса. Ҳуҷҷатош қай, тонировкаш чанд қай ака? Ҳуҷҷатош ҳам вай, тонировкаш 2 моҳ. 2 моҳ. Хоб, бародар, ҳуҷҷатош як моҳая, тонировкаш 2 моҳи дига дорад. Хоб, чанд сомай баъд акам ҷоям пул мегирифт? 33 000 мешида. 33 000 мешида. Хоб, номеру телефон табук акамона. 987 987 48 48 73. Бо бародаро, ман номери акамаи монум, занг мезанем, хай бо хатихташам суҳбат шем, хай бо савдо мешам. Мошин ами шаҳр ха? Мошин дини шаҳр дангарда, 24 соат. Мошин дини шаҳр. Бачаҳое ки Опелои Астраҷи пурсидагӣ буден, Опел Астраҷи солаш 98-м. Ози мошинам инҷо шахшу ба навор мегирам, бачаҳо, бо нахтон бинен. Ози як моторшан мегирам. Як гараж, бензини холӣ. Як гараж, на бензини холӣ. Ясула уҷа. Хоб, ози так. Хоб, ина бародарон. Номерош транзит айнаки. Ози як салом шан мегирам. Хоб. Кондиционерш кор мекунам, бародаро. Хоб. Ҳуҷҷатҳо чанд қайна ака? Як сола ҳуҷҷат дорам. Хоб, нарх чандтаам ҷои мешидагиш? Мешидагиш 33 000. О, бародаро, ҷои мешидаги 33 000. Номери акамаи монум, занг мезанем, хай бо барои шумо пурратар маълумот мета. Хоб, ҳамин номероро амону мешавад? 973 9073 851. 9073 851. Хоб, бачаҳо, ман номеро шумо мемонам, занг мезанем, хай бо ин ахтон бинем. Хоб, ина бародари, як Хонда СРВ, солаш 98. Як бо худо бинем, мошин тонировка кардагиай. Оҷа як салон шад мегирам, салон шуда бинем. Чанд буди пиёла? Мошини худо ака. Хоб, ина бачаҳо, бинем, бухтон мошинча чёткай. Şu patlardan kevik narsa gireyim. O arada bize kardı. Моторшо чандан ака? Ду бензина? Газ, бензин. Европека. Газ, бензин. Хоб, ҳуҷҷатҳош қази тонировкаш чанд кам шуд? Як сол. Як сол? Як моҳ. Чанд сол? 55. О, бародаро, 55 000. Номерои акамаи монум, занг мезанем, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Номерои телефон табу ака. 882 882 24 34. 24 34. Бародарои азиз, касоне ки хоҳиши гузаштани границара доранд, метавонанд аз ин компанияи бародармон истифода баранд. Ин бародар шуморо ба граница бурда ва мебиёрад ва регистрация мекунад. Шуморо на танҳо ба граница, балки аз шаҳри Москва ба тамоми шаҳрҳои Россия мебарад. Мошинҳошон мошинҳои замонавӣ, бо вайфай таъминанд ва касоне ки ай номи канали Қурбонов гап мезанад, ба онҳо 500 рубл скидка карда мешавад. Номерҳо дар рӯи экран ва дар описание мебошад. Албатта ки занг занед.